ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. оғоз мешавад як видеои мо аз бозори Корвон. анамхе комбахтои вишифкадора бинед. ҳамаи ҳамино нархошон нархи як либоса 600 сомон ай то анамин сиёву сурха. аз амин сиёву сурх сар карда то охираи тараф ҳамаш 600 сомон як либос шай. комбахтои дубайскиан вишифкадоро. баъд ана бинед тёмнасини сар мешава. ино аллакай нархошон 750 сомонаен. иноям ҳамхе чихеле гуфтум дубайски то анами кабудша 750 сомон. ва боз ҳам анамин вайёра бинед зард, фиолетови, сабз ва анамино. инош лавдоманиҳои турдор, новинкои беҳтарин беҳад нархошонам нағзай 1200 мефурӯшанд. ира ҳози бошад нархи дар ин навори мо 750 сомон. марҳамат дар кор бошад нависед дубайскиёшай навзи аз наздик бо нишон метиманаи дигар нусхаяй лавдомани поёнаш турай и тозаош 750 сомон як либосаш. бозорда чихеле гуфтум 1000 сомонам мефурӯшанд. ана баъд ина қисми болоро тамошо кунед. чанд ранг дора. бардовый, зард, тёмнасини, зелёный. амино ҳамаш ҳамин 750 сомонаҳоянд. ана баъд сурху сиёҳа ки мебинед ино 1600 сомонаям. марҳамат тозаҳош 1600 сомон. тозаҳош якум сортош як либосаш 1600 бо 1400 сомонаҳошам ҳастай, вале дар ин навор ма пешниҳод кардагӣ нестам. инчунин дариҷа ҳаст. амхе комбахтои дубайски фиолетови, сав, сери ана ино боша нархошон 750 я либосаш. ана сабзи баланд, салатови ино дута боша 600 сомон. сифати инош дигар хелтаракан. ва боз ҳам комбахто ҳастанд. анама розови, зард, сери, кабуд. ана ин тараф комбахтое ки мебинед нархи як либоси ино 420 сомонан. як либос вураш 450 сомонашам дорад, 420 сомонашам ҳаст. ози бо арзонтаракшам ҳаст. глина ваям нишон метиҳам. марҳамат агар дар кор бошад. ин навор аз бозори Корвон, тарафи пажарка, якум дарвоза, магазини рақами 42. шумо метавонед омада бо бинед борошона. ана ино бошад дӯстони азиз беҳад хушрӯ 900 сомонӣ итальянски комбахто. сегл дора иҷада. ози бо шарфошам нишон метиҳам. шарфорам бинед. дарҷа дӯстони азиз анами гули шапарак нав омадагиай бори нав ино 380 сомон нусхаи навай. аз и чанд рангай ҳозирашда ами як рангша бировардиян, вале агар харидор бошад бо гап занед ки рангошама рафта суратча мепартон. чанд ранг дора. 380 сомон як либосаш. тамошобинони азиз дар анами қисми боло бинед вешилкада ҳамаи ҳамино шарфҳои дубайски тоза якум сортошанд. ино ами материал мебиёранд чун аз Дубай ва як бора амхе шарфорам якҷоя карда мебиёранд барои фурӯш. бинед нархҳои ино 180 сомониянд. ино 250 сома шарфҳояй ҳозир арзон кардиянд 180 сомонӣ. бинед ҳамаш фирминияй. ҳамаи кадомеша мебинед брендови анамин шарфҳои Дубай 180 сомон кадомеш дар корай нависед. кадом материале ки мехоҳед катиш метавонед ки як ранг карда шарфам интихоб кунед. шарфҳои арзонам аст. бозорда метавонед бо нависед.